мавзӯи дигар бо пуштибонӣ аз сиёсати иҷтимоӣ роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат имрӯз аз ҷониби шахсони хайрхоҳ ба тарбиятгирандагони мактаб-интернати ҷумҳуриявии низомаш махсуси шаҳри Ҳисор ва маркази миллии тавонбахшии кӯдакони маъюби Чорбоғ маводи ғизоӣ ва дигар лавозимоти зарурӣ кӯмак расонида шуд. гузориши ҳамкорони мо. оилаи бобоҷоновҳо ва бародарон шоевҳо ки дар хориҷи кишвар ба соҳибкорӣ машғуланд, дар баробари саҳмгузорӣ дар корҳои ободонию созандагӣ ҳамасола ба садҳо нафар ятимону маъюбон, шахсони якаву танҳо ва барҷомондагону ниёзмандон кӯмаки моддӣ расонида дар беҳдошти сатҳи зиндагии онҳо саҳми назар аст мегузорам. ин навбат амали хайри соҳибкор Ризвоншоҳ Шоев, тарбиятгирандагони мактаб-интернати ҷумҳуриявии низомаш махсуси шаҳри Ҳисор ва муассисаи давлатии маркази миллии тавонбахшии кӯдакони маъюби Чорбоғро хушҳол намуд. аз ҷониби соҳибкор ба тарбиятгирандагони ин ду муассисаи иҷтимоӣ ба ҳисоби қариб 200 000 сомонӣ маводи ғизоӣ аз қабили орд, биринҷ, шакар, макарон, равғани растанӣ ва лавозимоти зарурӣ кӯмак карда шуд. оилаи шоифҳо доимҳо дар ободии ватан саъю кӯшиш доранд. оилаи шоифҳо на танҳо дар ноҳияи Рашт, балки дар ноҳияи Рӯдакӣ ба хона интернати Гунгов карои ёрдами амалии худро расонданд. боз дар хона интернати низомаш махсуси дараи Алмосӣ ба маблағи 100 000 сомон хӯрока ҳама чизҳоро оварда таъмин карда истодаанд. аз тарафи шоифҳо ҳамасола муассисаи мо дастгирӣ мешавад. ҳам маводҳои хӯрока, ғизоӣ, ҳам маводҳои пӯшока, маводҳои қаннодӣ, маҳсулотҳо барои хоҷагидорӣ, маҳсулотҳо ки барои будубоши доимии кӯдакон ва кӯдаконе ки муваққатӣ дар муассиса истиқомат мекунанд ҳамавақта дастгирӣ мешавад. ба оилаи шоифҳо барои дастгирии доимиашон сипосгузорӣ мекунем. зимни тақдими маводи ғизоӣ ва дигар лавозимоти зарурӣ ба тарбиятгирандагони мактаб-интернати ҷумҳуриявии низомаш махсуси шаҳри Ҳисор ва муассисаи давлатии маркази миллии тавонбахшии кӯдакони маъюби Чорбоғ таъкид гардид ки ҳарчанд ҳукумати мамлакат барои беҳтар намудани шароити зист ва баландбардоштани сатҳи дониши ятимону маъюбон таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир намояд, соҳибкорону шахсони саховатпеша ҳам кӯмак ба ин табақаи ҷомеаро ҳамчун амали неки инсонӣ дониста дар пайравӣ ба амалу иқдомҳои хайрхоҳонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастгиру мададгори ниёзмандонанд. намунаи олии он иқдомҳои хайрхоҳонаи соҳибкорони ноҳияи Рашт Муҳиб Бобоҷонов ва Ризвоншоҳ Шоев ба ҳисоб меравад. соли дуюм аст ки аз ҷониби хайрхоҳон, саховатпешагон ва як нафар марди наҷиб Муҳибулло Бобоҷонов ва ҳамчунин пайвандони он кас хешу ахрабояшон ки ба мактаби интернат барои кӯдакони маъюбу бепарастор ва инчунин барои кормандони ин муассисаи таълимӣ кӯмакҳои моддию маънавӣ мерасонанд. ятимпарварӣ ва дастиёрӣ ба муҳтоҷону бепарасторон ин иқдоми аввалин дараҷаи сарвари давлати мо ҳаст ва аз ҳамин иқдом манша гирифта бисёр мардони ватан, ҷавонмардони хайрхоҳу саховатпеша кӯшиш мекунанд ки дар раванди ҳамин сиёсати ятимпарваронаи пешвои миллати мо чунин иқдомҳои хайриявиро анҷом бидиҳанд. дар соли 2020 маротибаи аввал нест ки ниёзмандон аз кӯмакҳои ин ду оилаи хайрхоҳ бархурдор мешавад. аз ин пеш аз ҷониби фарзандони Муҳиб Бобоҷонов ва бародарон Шоевҳо ба тарбиятгирандагони дигар мактаб-интернатҳо маводи ғизоӣ, сару либос ва дигар лавозимоти зарурӣ дастрас карда шуд.